ҳамагӣ 310 000 сомонӣ духонагаи фурӯшӣ пад абой дар ҳамин бинои истиқоматӣ шкатур шпаклёвка стяжкаи пол ҳамаш кардаги дӯстони азиз суруғаи хонаро нишон медиҳем. хона дар ноҳияи рӯдакӣ гардиши Ленинградда ҷойгир мебошад. аз ин тараф гардиши фабрика роҳ ба сӯи мости 46 микрорайон, инҷо худи гардиши Ленинград. хонаи фурӯшимон дар мана ҳамин тараф ҷойгир аст. аз ин тараф рост мерем. марҳамат дӯстони азиз, мана ҳамин бинои истиқоматӣ аз 16 ошшона иборат мебошад. дар бино дута лифт аст ва марҳамат худи хонаи фурӯшӣ. ошхона, якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра, ҳаммом, ҳоҷатхона. ду хонага кардагианд бо масоҳати умумии 50 метри квадратӣ дар 16 ошшонаи бинои новостройка. худи бино аз 16 ошшона иборат мебошад дӯстони азиз. чхеле ки нишон додем лифтош ҳаст, оли сар надодагианд, чунки таъмир ҳоло ҳам идома дорад, ба наздикӣ сар метиҳанд. иҷозати зиндагӣ ҳаст, метавонед омада таъмир кунеду аллакай зиндагӣ кунед дӯстони азиз. хона дар гардиши Ленингради ноҳияи рӯдакӣ ҷойгир аст. дар наздикиаш ҳама чизҳои даркорӣ қарор дорад. мактабҳо, боғчаҳои кӯдакона, масҷид, воситаи нақлиёт умуман мушкилӣ нест. бо барқ ва об таъмин мебошад. бо нархи 310 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ватсап доранд. аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. ва ба ҳамин навор мон ба анҷом мерасад. агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед, ба рақамҳои барои реклама 907 14 55 15 дар ватсап муроҷиат кунед. то боздид барори кор, худо нигаҳбон.